муборак бошад. Саломат бошад Сулхиддин, ташаккури зиёд мегӯям, марҳамат. Салом хонумон ва ҷанобон, кудуми якяки шуморо дар дуюмин маросими ҷоизасупории Hamsado Music Awards хайрамақдам мегӯем. Добрый вечер, дамы и господа! Мы рады приветствовать вас на ежегодной церемонии награждения лучших музыкальных исполнителей Hamsado Music Awards. Якавку мезанем, босам баландтар. албатта кӯмаку дастгирии сарпарастоне ки воқеан ҳастанд наметавонист ки маросими имрӯзаи мо баргузор бигардад. Сипос ба мақомоти иҷроии ҳокимияти маҳаллии шаҳри Душанбе ки бо дастгирии онҳо имрӯз радиои Ҳамсадо чунин як чорабиниро баргузор мекунад. Як ҳафта мезанем ва ҳамчунин сипос мегӯем ба АСР DESIGN шабнами собирӣ дар саҳнаи Hamsado Music Awards ва айни замон бошад барои супоридани ҷоиза ба шабнами собирӣ директори генералии АСР DESIGN Сулхиддин Фаёзов даъват карда мешаванд. Радио саломат бошад Сулхиддин, ташаккури зиёд мегӯям, марҳамат. Лебосам баландтар ва шабнами собирӣ, ташаккури зиёд мегӯям Сулхиддин ва воқеан ин сипосномаҳо ва шумо ҳастанд сипоси биандоза дар баргузор кардани дуюмин маросими ҷоизасупории Hamsado Music Awards. Ташаккури зиёд барои ҳамаи шумо.